расман муҳориба дар гран-при вазни 57 килограмми ACA байни варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 13-3 ва варзигар аз Русия Азамат Керефов бо рекорди 16-0 рӯзи 2 сентябр дар турнири ACA 162. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки Ҷастин Гейҷи Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. акнун Ҷастин Гейҷи на танҳо боксёре ҳаст ки ба октагон баромада рӯ ба рӯи рақиб истода зарбазанӣ мекунад. акнун Ҷастин Гейҷи соҳиби камарбанди чемпионӣ шудан мехоҳад ва ма фикр мекунам ки ӯ ин корро карда метавонад. Гейҷи айни замон довталаби навбатӣ барои камарбанд аст ва ӯ бо ғолиби муҳорибаи Махачев ва Оливейра вомехӯрад ва ма фикр мекунам ки дар аввалҳои соли оянда Ҷастин Гейҷи чемпиони нави вазни сабуки UFC мешавад. фикр мекунам ки ӯ ҳам Ислам Махачев ва ҳам Чарлз Оливейраро шикаст дода метавонад. акнун Ҷастин Гейҷи тобоварии хуб, суръат, қувва ва ҳимояи хуб аз текдаунҳо дорад. ӯ малакаҳои худро боз ҳам хубтар кардааст ва акнун ӯро шикаст додан хеле душвор аст, гуфтааст Чендлер. дӯстон, шумо бо суханҳои Чендлер розӣ ҳастен ё не? ба фикри шумо соли 2024 Гейҷи чемпиони вазни сабуки UFC шуда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони муваққатӣ вазни сабуки UFC Дастин Порие гуфт ки фарқияти мағлубияти ӯ дар муҳориба зидди Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Гейҷи дар чист. Ҳабиб Нурмагомедов аз ман зуртар буд, аммо ҳозир ман дар шахсе бой додам ки ман аз ӯ дида зуртарам. ман 9 ҳафта аз хона дур дар лагери тамринӣ будам. ман 11 ҳафта дар диета нишастам. бисёр чизҳоро қурбонӣ кардам. барои ин муҳориба омодагии хуб дидам ва худро хеле хуб ҳис мекардам. рости гап ман дар формаи беҳтарин дар тамоми карьераи худ қарор доштам, гуфтааст Порие. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои Дастин Порие фаҳмидем, ӯ худро аз Ҷастин Гейҷи ҷангори хубтар мешуморад, аммо Ҳабиб Нурмагомедовро аз худ зуртар мешуморад. хотиррасон мекунем ки пеш аз нокаут Дастин Порие якум раундро гирифта буд, аммо дар дуюм раунд Гейҷи ӯро ба нокаути вазнин равон карда ғалаба ба даст овард. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев оиди мухлисони Осиёи Миёна, аз он ҷумла мухлисони тоҷик ва мухлисони Нурулло Алиев фикрҳои худро баён кард. албатта ки ин кори хуб ва хуш аст. вақте ки ин қадар одам туро мухлисӣ мекунанд, барои ту ғамхорӣ мекунанд, ба ту мотиватсия медиҳанд ва ту мефаҳмӣ ки ту кори хуб карда истодаӣ. бале, мо як шахсро мезанем, аммо баъд бисёр корҳои хуб ба анҷом мерасонем ва тамоми кишвар туро мухлисӣ мекунанд. туро ин гуна мухлисӣ мекунанд. ман бо Нурулло Алиев шиносум ва ман ҳамон наворо дидам ки дар майдони футболӣ ҳама Нурулло фарёд мекарданд. хеле хурсанд мешавӣ вақте ки чунин дастгириҳоро мебинӣ, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат шахсан худи ман чанд маротиба ин чизро гуфта будам ва боз такрор мекунам ки мухлисони тоҷик беҳтарин дар ҷаҳонанд ва ман гуфта будам ки агар ки як тоҷик дар UFC пайдо шавад, данавайд аз мухлисии тоҷикон ба ҳайрат меояд ва ҳамон кор шуд. барои ҳамин дӯстон, ба ҳамаи шумо, ба ҳар як мухлисони тоҷик ташаккур мегӯем барои чунин дастгириҳоятон. ҳамавақт сарбаланду хонаобод бошен. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем дӯстон. дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед.